ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, риши мӯйсарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. рӯзи 28 апрел суди муноқишаи Хорхе Масвидал ва Колби Ковингтон баргузор гардид ва ҳозир мо ба шумо қарори баровардаи судро мегӯем. акнун аз рӯи қарори баровардаи суд, Хорхе Масвидал ҳақ надорад ки аз 8 метр камтар ба Колби Ковингтон наздик шавад ва аз 150 метр наздиктар ба ҷои истиқоматии ӯ. ҳамчунин Масвидал дигар ҳақ надорад ки бо Ковингтон ба алоқа барояд. агар ки Хорхе Масвидал ин қарори баровардаи судро поймол кунад, пас суд қарори гаравии худро метавонад ки қатъ кунад. айни замон суд Хорхе Масвидалро бо гарав, яъне бо залог озод кардааст. хотиррасон мекунем ки моҳи март Хорхе Масвидал дар наздикии тарабхона ба Колби Ковингтон ҳамла кард ва аз рӯи суханҳои пулисҳо Масвидал бо як зарба дандони Ковингтонро шикаст ва бо дуюм зарбаи худ ба сари Колби Ковингтон зарари сахт расондааст. дар ин бора дӯстон мо навори муфассалтар кардагем. касоне ки дидагӣ набошанд метавонед даромада тамошо кунед. ҳозир дар кунҷи рости экранҳои шумо ссилкаи ролик мебарояд. аммо боша мегзарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи UFC дар вазни 61 кг Доминик Круз эълон кард ки барои муҳориба зидди дигар чемпиони пешинаи ин вазн Пётр Ян омода аст. ман ба боло ҳаракат кардан мехоҳам. ба ман ягон касро аз топ 5 диҳед. ба ман Жозе Альдо, Пётр Ян ё ин ки Алҷамин Стерлингро диҳед. медонед чӣ? ба ман реванш бо Генри Сейхудо диҳед. вақте ки ӯ проблемаҳои худро ҳал мекунад ва барои бозгашт тайёр мешавад. барои ман фарқ надорад. ба ман иҷозат диҳед ки ман якум шахсе шавам ки баъди бозгашти Сейхудо бо ӯ вохӯрам. ман беиз тамрин карда истодам ва ман бо ягон кас ки дар рейтинг аз ман болотар аст ҷангидан мехоҳам. ман тӯли чанд соли дароз шуд ки баромад мекунам ва ман сазоворам ки ба боло ҳаракат кунам. ба назари ман ин кори мантиқӣ мешавад, гуфтааст Круз. дӯстон, шахсан ман фикр мекунам ки муҳорибаи Доминик Круз ва Жозе Альдо маънои хуб дорад ва муҳорибаи хеле дурахшон хоҳад шуд. ҳафтум рақами рейтинг зидди сеюм рақами рейтинг. мураббии ситораи UFC Ҳамзат Чимаев Андреас Майкл гуфт ки агар Ҳамзат Чимаев Колби Ковингтонро шикаст дода натонад, пас дар муҳориба зидди чемпион Камару Усман моро проблемаҳо интизоранд. ман мехоҳам ки Ҳамзат бо Ковингтон вохӯрад. Ковингтон ҷанговари хуб аст, аммо боша кӯшиш мекунем ки бо ҷанговарони беҳтарин ҷангем. агар ки мо ҷанговари хуб набошем ва дар ин сатҳ ғолиб шуда натавонем, пас мо набояд ки дар он ҷо бошем. албатта ки ҳозир бо рақибони дар сатҳи баландбуда вомехӯрем ва барои мо ин кор душвортар мешавад. агар ки мо шахсеро ки Камару Усман задааст шикаст дода натавонем, пас мо проблема дорем. аммо ман боварӣ дорам ки Ҳамзат ин корро карда метавонад ва албатта ки ғолиб мешавад, гуфтааст Андреас. дӯстон, аз рӯи овозаҳо UFC муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Колби Ковингтонро моҳи октябр дар Абу-Даби ташкил кардан мехоҳанд. чемпиони UFC дар вазни сабук Чарлз Оливейра нақшаи ҷанги худро зидди довталаб Ҷастин Гейҷе гуфт: ман ба он ҷо ҳамчун ҷанговари ММА мерам ва кӯшиш намекунам ки аз ночорӣ ӯро ба замин афтонам. ин чизро фаромӯш кунед. ман дар тамоми карьераи худ ягон маротиба аз ночорӣ кӯшиш кардагӣ нестам ки рақибро ба замин афтонам. ман ҷанговари ММА-ям. муҳориба дар стойка оғоз мешавад ва агар ки дар кор боша, ман дар пойҳои худ истода дар стойка бо ӯ зарбазанӣ мекунам ва вақте ки имконияти ӯро ба замин афтондан пайдо шавад, ман кӯшиш мекунам ки ин корро кунам. агар ки дар кор шавад, ман бо ӯ гӯштинг мегирам. ман дар вақти тамринҳо барои гӯштинг вақти зиёд ҷудо мекунам, гуфтааст Оливейра. дӯстон, бояд гуфт ки бисёри одамон гуфтанд ки Оливейра кӯшиш мекунад ки муҳорибаро дар замин гузаронад, аммо чӣ хеле ки мебинем Чарлз Оливейра дигар нақша дорад.
хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ байни Чарлз Оливера ва Ҷастин Гейҷи аллакай рӯзи 8 май дар турнири UFC 274 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. дӯстон, ба фикри шумо агар муҳориба дар стойка гузара, Оливера шанс дорад ё не? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.